Mohira. Nisfiruzi bude chiyut qilsa pas az o'sh chilmagan yakdam yom bosh. Незафар ин нодуруст аст. Бояд пас аз истеъмоли таом каме ҳаракат кунӣ ё бо варзиш машғул шавӣ. Бале, рост мегӯӣ. Агар пай бурда бошӣ, шахсоне ки ҳамеша бо варзиш машғул ҳастанд, ҳамеша ҷавону зебо метобанд. дӯстони азиз, мағозаи варзиши Мир Спорта ҳамаи шуморо бо фарорасии соли нав табрику муборакбод намуда баҳри сеҳативу саломатиятон тамоми лавозимотҳои варзиширо пешниҳод мекунад. Айни ҳол, аз намоядаи мағозаи варзишии Мир Спорта корти дисконтиро бо тахфифи 30% дар давоми 1 сол қабул намоед. ин корт, дӯстони азиз, ин корт ба 93 нафари хушбахт насиб мегардад. Шитобед! Нафаҳмидам, барои чи 93 то? барои мавҷи мо 93 CFM радиои салом аст. Фаҳмон, акнун фаҳмон. Ва инҷо Моҳира, 93 то гуфтем, сеи дигараш чи? 93 се то? ҳай, инаш аллакай инсофи ширкати мағозаи варзишии Мир Спорта. Ва мо ҳама хуб медонем ки рақс ҳам як намуди варзиш аст. ҳамин тавр не, дӯстони азиз? биёед ин дам ҳама бо варзиш машғул мешавем. яъне таҳти суруди Сироҷиддин Худойберганов ҳама каса рақс мекунем. суруди девона, дӯстони азиз, марҳамат қабул кунед. Сироҷиддин Худойберганов.